дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида баҳри раҳоӣ ёфтан аз бумбасти коммуникатсионӣ барои бунёди роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта тадбирҳои мушаххас андешид. Таи ин солҳо дар қаламрави мамлакат ҳазорҳо километр роҳҳо таҷдиду азнавсозӣ мунфаршу ҳамвор гардида барои ҳаракати нақлиёт шароити мусоид фароҳам оварда шуд. Лекин новаста ба шароити хуби роҳдорию назорат дар он аз ҷониби иштирокчиёни ҳаракат вайрон кардани қоидаи ҳаракат дар роҳ ба мушоҳида мерасад. Баъзе аз ронандагону пиёдагардон ба қоидаи ҳаракат дар роҳ аҳамият надода онро дағалона вайрон менамоянд, ки ин амалҳо бо оқибатҳои фоҷиабор анҷом меёбад. имрӯзҳо дар доираи амалиёти пиёдагард ки дар қаламрави вилоят ҷараён дорад вохӯрии масъулини шӯъбаи бозрасии давлати автомобилӣ бо намояндагони қишраҳои гуногуни ҷомеа ба роҳ монда шудааст, ки ҳадаф аз баргузории чунин вохӯриҳо пешгирии садамаҳои нақлиётӣ ва баландбардоштани маърифати ҳуқуқии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ мебошад. ҳамзамон баҳри ба танзим даровардани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, махсусан пиёдагардон, ҳамрӯза аз тарафи кормандони шӯъбаи бозрасии давлати автомобилӣ дар якҷоягӣ бо нозирони наврасии ҳаракат дар роҳ тариқи воситаҳои нақлиёти хизматӣ дар кӯчаҳое ки сокинон бештар раво доранд корҳои ташвиқотии фаҳмондиҳӣ ба роҳ монда шудааст. Аммо аксари сокинон ба он эътибори хоса медиҳанд, зеро кормандони бозрасӣ зимни фаъолияти меҳнатӣ на танҳо ронандагонро ба тартиб ҳаракат кардан ҳидоят менамоянд, балки пиёдагардонро низ аз хатар огоҳ месозанд. Аммо мутаассифона на ҳама ба ин огоҳӣ эътибор намедиҳад, балки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон мекунад. Маслан худсарона убур кардани роҳи асосиро дар кӯчаи ба номи Исмоили Сомонии маркази вилоят ҳангоми рейди нозирони роҳ мушоҳида намудем. Ба ин наворҳо диққат диҳеду худ қазоват кунед. ҳангоми пурсиш аксари пиёдагардон баҳона пеш меоварданд ки фурсат надоранд то ки аз гузаргоҳи зеризаминӣ гузаранд. бисёриҳо саломатияшонро баҳона карда мегуфтанд ки пойҳояшон дард мекунад ва имконияти роҳи зеризаминиро гузаштан надоранд. пас саволе ба миён меояд, аз ҷои ростомада гузаштани роҳ, қоидаи ҳаракатро вайрон намудан, ронандагонро ба ҳолати ногувор гузоштан чӣ гуна имконият медиҳад ки ба чунин амалҳои ношоиста даст зананд? Илова ба ин, бештари пиёдагардон дар даст телефони ҳамроҳ ва ё дар гӯш сими садорасон бо кӯдакону наврасонашон роҳро убур мекарданд. ин амали онҳо тамоман ба ягон чорчӯбии қоидаи ҳаракат дар роҳ рост намеояд ва ҳамзамон ҳангоми боздоштани нозирони роҳ ба саволҳояшон дағалона посух гуфта ба ҷои ба кирдори худ иқрор шудан баръакс муомилаи дурусту хунукназарона мекарданд. ронандагон низ аз чунин рафтори пиёдагардон изҳори нигаронӣ мекарданд. риоя накардани қоидаи ҳаракат дар роҳ метавонад оқибатҳои нохуш ба бор орад. میخوان که این پیاده‌گردان آپارتمان‌ها گرد چی خلال وارد میکند نسبت حرکتی نقلیات؟ میگذارن گوشنده تلفن باید نه سیگنال میتید موریس که تورمز تیمیجه بچی یاشتور میگالتاد یا یگان جسد زده میگیرد با یک پرابلمی کلام میشه اما یگان جریمه می یا یگان خطه یگان کارکده نمیشه نمیخوره. бино ба гуфтаи кормандони бозрасии давлати автомобилӣ бештари панҷараҳои қадди роҳ аз ҷониби шаҳрвандон шикаста шуда барои аз як тараф ба тарафи дигар гузаштан роҳрав сохтаанд. ин кор ба андешаашон роҳи наздику зудгузар шуда бошад, вале ин амал аз як тараф ҳусни шаҳрро коста намуди онро безеб ва боиси халалдор сохтани ҳаракати воситаҳои нақлиёт гардидааст. ҳамин ҳолатро дар шоҳроҳи Хуҷанғафуров низ мушоҳида кардан мумкин аст. ҳангоми ҳаракат дар ин роҳ пиёдагардон аз як самт ба самти дигари кӯча гузашта на танҳо қоидаи ҳаракат дар роҳро вайрон, ҳамчунин меҳнати кормандони ободонию кабудзоркуниро поймол мекарданд. аз ҷои ростомада гузашта гулзоронро ки меҳнати чандин нафар аст зерипо карда роҳро убур мекарданд. новобаста ба ин гуна қоидавайронкуниҳо пайваста аз ҷониби кормандони бозрасии давлати автомобилӣ ва раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд чораҳои пешгирикунанда бо ҷалби кормандону гурӯҳи ҷавонони авангард роҳандозӣ гарда аз ҷониби роҳбарияти бозрасии амалиёти моҳонаи пиёдагард рӯи кор оварда шуд. гурӯҳи авангард ки ёрмандони бевоситаи кормандони раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд ҳамчун дурӯзничиёни ихтиёриянд дар аксари амалиёту корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ фаъолияти пурсамар мебарад. ҷавонони ихтиёрӣ дар амалиёти моҳонаи пиёдагард низ фаъолона ширкат варзида баҳри пешгирии ҳодисаҳои нохуш, риоя накардани қоидаи ҳаракат дар роҳ корҳои тарғиботию ташвиқотӣ мебаранд ки ин тадбир аз аҳамият холӣ нест. дар давраи 2 моҳи сипаригаштаи соли равон дар роҳҳои нақлиётгарди вилоят 39 адад садамаҳои нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 19 нафар шаҳрвандон ба ҳалокат расида, 45 тани дигар ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштанд. аз адади садамаҳои дар он содир гардида 16 садамаи нақлиётӣ бо гуноҳи пиёдагардон ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷа 5 нафар ҳалок гардида 13 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. пиёдагардон ҳам бояд масъулият ҳис кунанд ки барои пешгирии ҳамин садамаҳои нақлиётӣ чӣ хел ҳозир қайд карда гузаштем барои паст гардондани сатҳи садамаҳои бояд ҳамно саҳмгузор бошанд
пеш аз ҳама ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя кунанд, роҳро аз ҷойҳои муайян кардашуда гузаранд, аз гузаргоҳҳои бехавфи зеризаминӣ гузаранд. пеши воситаи нақлиёти омода истодаро бурида гузаштан қатъиян манъ аст. ба андеши кормандони бозрасӣ ба тартиб овардани панҷараҳо дар як ҳудуди муайян гузоштани роҳро ва ё дар байни роҳ, яъне дар болои хатти уфуқӣ гузоштани панҷара метавонад ин муамморо аз байн барад. Танҳо фикри солим ва амали дуруст, риояи ҳатмии қоидаи ҳаракат дар роҳ аз тарафи пиёдагардон, маданияти баланди шаҳрдорӣ метавонад пеши чунин амалҳои ношоистаро гирад. Шояд аксари қоидавайронкунандагон баъди дидани ин наворҳо ба хулосаи даркорӣ меоянду худ ва дигаронро намегузоранд ба чунин амалҳои нодуруст даст зананд. Рейди кормандони бозрасии давлати автомобилӣ дар Қаламрив вилоят идома дошта, барои пешгирии ҳолатҳои садама тадбирҷоӣ карда мешавад.